салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо ва дар ин видео мо аҳам бозие ки ӯзи дидеси аҳам бозӣ мо пулмона мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва биё пешаи пулмона гирифтан камтар дар бораи бозӣ гап мезанем. Чӣ хел бозӣ кардан дар кора, чӣ хел пулкур кардан дар кора. Барои пулкуркунӣ играта зер мекунем. Тамом бозии мо сар шидаг, мо дигар ҳеҷ кор намекунем. Телефонро дар ягон ҷо мемонем. Телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангара метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Замбурое ки дидеси ҷамода фоида меёрад. Поёнда боша ҷадвале нишондагӣ баъди 4 дақиқа ва 40 сония раунди дуюмаш сар мешавад ва дигариш боша ҷа пулкуркунӣ моро нишонисе баланси моро ки дар ҳам бозӣ ози мо чанд қадар пулкур кардесем. Чоли боша замбурои моро нишонисе значокаи ҳам охирон боша нишондагӣ ки чанд дақиқа мо ҳам бозиро истифода бурдесем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем, ҷа витира зер мекунем. Ман 0.0022 доллар кор кардам. Атлишнара интихоб мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкуркунӣ. Дар поён ҳамин значока интихоб мекунем. Гарячи приложение дар ҷа бозию барнома ҳаст ки мо метавонем бозию барномаро установка кунем, пулкур кунем. Приложение задач дар ҷа бозию барнома ҳаст, метавонем бозию установка кунем, бозӣ кунем, пулкур кунем. Приложение опроси дар ҷа мо дар саволо ҷавоб медиҳем, пулкур мекунем. Менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дастчап угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. Дар ин ҷа вивесира зер мекунем. Дар боло балансимаро нишонисе, дар балансима 45 сент ҳаст. Поёношта боша нишондагие ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поёнтарда боша нишондагие ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Дар ҷа кашлокҳо бисёр ҳозине ки фақат ҳамин се намуди кашлока нишонисе, Payer ва ин кашлоки дигар ва Binance. Ва Binance интихоб мекунам ва дар ин ҷа подтвердида зер мекунем. ҷое ки идентификатор Binance нависондагие, ҳамин ҷа рақами кашлоки Binance моро савид мекунем. Мебуроем ай бозӣ ва Binance кашлока мекушоем. дар баланси ма 10 доллара 71 сент ҳаст. Аз тарафи дастчап угли боло ҳамин значока интихоб мекунем барое ки рақами кашлоки Binance моро копировать кунем ки пулмона гирифта бутонем. ҷое ки ID нависондагие, ҳамин рақами кашлоки Binance моро як бор дар ости ID дар ҳамин экран зер мекунем, рақами кашлокмон копировать мешавад. Скопированан навис рақами кашлокмон копировать шид. Бо бозида меоем ва ҷои ҳамин идентификатор Binance дар рақами кашлоки ки ози мо копировать кардем, ҳам рақами копировать кардагимонро савид мекунем. Количестводаи аз чанд қадар пули кор кардагӣ менависем ва пулмона мегирем. Дар баланси ма 45 сент ҳаст. Ман мехоҳам ай ҳамҷа 45 сент шане 40 сентча бигирем. 0.40 сент менависам ва подтвердида зер мекунам. Як бори дигар подтвердида зер мекунем. ва мешавад ҳолатое ки шумо да ҳамҷа гуфтагие ки пожалуйста подтвердите своё лишнё. Дар ҷа мо селфи сурат мегирем, тамом верификатсияро мегзарем, пул дар баланси мо мегзарад. ва дар компютери шумо нависе ки паспорт дар кор ҳаста ё ки не паспорт дар кор нест, просто селфи сурат мегирем, тамом пул дар баланси мо мегзарад. ва биём ҳозир ман подтвердида зер мекунам, верификатсияро мегзарам, бо видеоро давомшуда шумо да нишон медиҳам чанд қадар пул дар баланси ма гузашта. Тамом пул дар баланси ма гузашта 0.40 USDT, яъне 40 сент дар баланси ма гузашта ва навис ки поздравляю, вы успешно ввели эту сумму на свой счет, вы получаете её в течение 3 дней. То 3 рӯза ждат мекунем. Мешавад ҳолатое ки барвақт пул дар баланстон мегзарад, мешавад ки дертар пул дар баланси шумо мегзарад. Биё ҷара мебинем кани соат чанда чандшанбе. Ҳозир соат 15:15 шанбе 1 марта ва мебинем ки кай пул дар баланси мо мегзарад. Мебуроем айҷа менюи бозида меоем ва чӣ хеле ки десе баланси ма да 5 сентиш монда. Биё Binance кашлока мекушоем. Мешавад ҳолатое ки пул сразу мегзарад ва мешавад ки то 3 рӯза ждат мекунем. Дар баланси ма ҳозирам 10.71 як бор кашлока обновид мекунем. Ване пул дар баланси ма нагузашта, ждат мекунем, пул дар баланси ма гузашта, бо ма видеоро давомша видео мекунем, шумо да нишон медам. Майна пул дар баланси ма гузашта, баланси ма 11 доллара 81 сент шида. Аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значока интихоб мекунем, историяро мебинем ва биё мебинем кай пул дар баланси мо гузашта ва чанд қадар пул дар баланси мо гузашта. Транзаксия да мода дута сообщение омада, транзаксияро мекушоем. Пул мода гузашта соати 8:05 3 феврал. ва поён гӯшидан бошед ҷа як таи дига бо мода пул гузаштагие соати 8:04 ишам рӯзи 3 70 сент дар баланси мо гузаштагие. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.